салом алейкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. рӯзи як шумо бахайр ва шодӣ бошад дӯстони азиз. ва дар навори имрӯза худо хоҳад бардоро гул мепартоем. ана ин хона парра тайёр нест бардоро, ки соҳибаш мега гулаш партов баъд падразенко ма худам шикоф мекунам мега розеткашам мемонам, коробкашам худам ҷобаҷо мекунам мега. ана ҳозир мо худо хоҳад ки хонаро полни гул мепартоем. свет сиёҳ хати меояи хонаш сиҷа се комната. свет сиёҳ хати меояд, дигариш зарди сиёҳ, дигариш сабзи зард. хулоса бо навор мекунем, пешкаш шумо мегардонем, дастгира фаромӯша мекунем, лайкора мемонем ва дар канал обуна мешем. ина лазермон аппаратмон иншоалло сар мекунем як гулзанира. ина бардоро гула задем, шхелифтем гул мезанем. ана ранги сиёҳ хати гул гули навай, гулои обойнияй, лакш задагием ҳозир ина дастгилои лак. ана ҷои падразнени, ҷои коробкара, ҷои падразнико ҳамара хонадор худаш гуфта ки баъдан ман хеле мекунам. ҳозир гулоша биза тайёр ка воша электрик меоя мекуна. хулоса ина мо кормона полни тамом кардем. 100% гарантиш хати мо ишни дастгира фаромӯш намекунем, лайкора мемонем ва фикротона метавонем бардоро дар комментария банависонед оиди ҳами гул ва ки ҷой дар нарх тамом тоғри бигира бардоро ремонтам мерем. барои заказ метавонед дар WhatsApp нависонед, нашуд нарх наво суҳбат мекунем ва иншоалло ки кори ҳар як шуморо ба вақти ёфтагӣ буд мекунем. ва чӣ гуфтаниён фикротона метавонед дар комментария бинависонед, дастгира фаромӯш накунем, видеоро дар имо WhatsApp падилиса кунем, беҳтарин мешавад бардоро ва худованд нигаҳбон боша ҳар як шуморо.